ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё нес кардани доғҳои сафед аз бадан ё кам кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳо дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. Видеои нави мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария пешкаш кардагӣ будем ва пеш аз саволҳоро ҷавоб додан як хабари муҳими дигара ба шумо расонидан. Яъне ки мо якчанд рӯз пеш, якчанд навор пеш як видео пешкаштон гардонидем ки идов аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия рейсҳо мешавад. Яъне ки то имрӯз аз Федератсияи Россия чартерни рейсҳо мешид ва идов аз ҷумҳурии Тоҷикистон 25 рейс ба Федератсияи Россия муқаррар шудагӣ. Мо ҳозир рӯзҳоша ба шумо мегем ки дар кадом рӯзҳо шаҳрвандоро мебарад. Яъне мо қайд кардем ки дар и 25 рейс грузовой рейсҳоро ҳам мешавад, яъне ки бор мебаранд ва боз ҳастанд рейсҳое ки одаморо мебаранд. Мо ҳозир танҳо ҳамун рейсҳое ки одаморо мебаранд ба шумо мегем бародарон. Ва як чизи дигар аввал хотиррасон мекунем ки киҳо ба Федератсияи Россия метавонанд рафта. Ҳар касе рафта метавонад ки вай шаҳрвандии Федератсияи Россияро дорад, яъне ки гражданствои Россияро дорад. Боз касе рафта метавонад ки падар ё модараш дар Федератсияи Россия боша ва гражданствои Россияро дошта боша. Ё боз касе рафта метавонад ки оилаш дар Федератсияи Россия боша ва гражданствои Россияро дошта боша. Ё боз шахсоне рафта метавонанд ки вид на жительство доранд ва ҷои регистратсияи доимӣ дар Федератсияи Россия доранд. Ва боз шахсоне рафта метавонанд ки РВП доранд ва ба воситаи РВП дар Федератсияи Россия ЗАГС доранд, яъне ки оиладор ҳастанд. Ана ҳамин шахсиятҳое ки мо номбар кардем дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта бошанд ва агар ба Россия рафтан бихоҳанд, ана ҳамин шахсиятҳо рафта метавонанд. Дигар шахсиятҳо рафта наметавонанд. Хоҳиш мекунам берун аз ҳамин номбар кардагиҳои ма савол натиҳед дар ҳамин бора ва гӯш мекунем ки кай парвозҳо дар назар ҳастанд. 22 август рейс Душанбе Москва, яъне ки шаҳрвандое ки мо номбар кардем ана ҳамон касо 22 август. ва 23 август бошад ду рейс дар назар аст. Аз Хуҷанд ба Москва ва аз Душанбе ба Санкт-Петербург, яъне ки дар як рӯз ду рейса, як рейс аз Душанбе мешавад, як рейси дигараш аз Хуҷанд. ва 24 август бошад дар як рӯз 5 рейс дар назар ай бародарони азиз, яъне ки Москва, Казан, Сургут, Екатеринбург ва Новосибирск аз шаҳри Душанбе. ҳамин ҷойҳое ки мо номбар кардем аз Душанбе ба ҳамин ҷойҳо дар санаҳое ки мо гуфтем парвоз муқаррар шудагӣ. ва 27 август бошад боз ду рейси дигар дар назар аст. аз Хуҷанд ба Москва ва аз Душанбе ба Екатеринбург. ва 28 бошад ду рейси дигар дар назар аст. Душанбе Москва, Душанбе Санкт-Петербург. чихеле ки мо рӯйхата ба шумо пешниҳод кардем, ҳозир гап задем. аз шаҳри Хуҷанд ду рейс ба Федератсияи Россия муқаррар шудагӣ. Барое ки бисёриҳо савол медоданд ки аз Хуҷанд кай парвоз мешавад. аз Хуҷанд ду рейс парвоз мешавад муқаррар шудагӣ ва боқимондааст аз шаҳри Душанбе парвозҳо ба Федератсияи Россия муқаррар гардидагианд ва барои парвоз кардан ҳар яки шуморо боис меояд ки ҳамун нафарое ки мо номбар кардем ки ба Федератсияи Россия рафта метавонанд, ана ҳамун шахсиятҳо бояд ба Сафоратхонаи Россия аввалан ариза бинависанд, яъне муроҷиат кунанд ва ҳамун ҳуҷҷатеро доранд, мисол ё гражданство доранд, ё ки вид на жительство доранд, ё ки РВП доранд. ана ҳамин ҳуҷҷатҳошон қати дар посолствои Россия ариза менависанд, хичона номнавис мекунанд ва баъд ба ҳамун шахсиятҳо иҷозат дода мешавад ки дар ҳамин рейсҳо ба Федератсияи Россия парвоз кунанд. ҳамин буд хабари имрӯзаи мо доир ба парвозҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. боварӣ дорам ки хушрӯ фаҳмидем бародарони азиз. агар ки нафаҳмида бошен видеоро дубора тамошо кунед, мефаҳмем бародарон. мегзарем ба қисми комментарияҳо. Олимҷон Розиев нависад: салом акай Сорбон, посольство телефонша намебардорам. Ман Москва да посольство равам, қабул мекунанд, лекин нарафтан хубтар. барое ки мо ҳамин бародарои тоҷик видеоҳо мекунанд, равон мекунанд, як 400-500 нафар дар як рӯз очирад меистанд. ба ҳамин хотир ман фикр мекунам ки беҳад мушкил ай номнавис кардан ба посольство рафтан.
улуғбек нависай аз ман як совет очки бимон галстук бизан риш бимон бад барнома бикун гап нест бародар. Люда Давлатова нависай Сорбон айма як хоҳиши бузург ҳамин блогерои бесаводша мефаҳмонден корошон ба ҷаноби олӣ чист аввало гапзаниро ёд гиранд баъд дар зананд. чиро бифаҳмонем ва кира дар назар дорем ки блогерора мефаҳмондем коршон ба ҷаноби олӣ чист. албатта шумо дуруст қайд кардем. ҳар касе ки сухан мекунад бояд аввал андеша гуфтиян баъд гуфтор ва ҳар қадаре ки тавоноӣ ба гуфтан дорӣ одам бояд ҳамон қадар ба чени даҳани худаш гап занад. аз даҳани худмон мо шумо агар зиёд гап занем мақсад ки дар ҳеҷ ҷо туғрӣ намегирад. тоҷикҳо як матал доранд ку мегӯянд ки почата ба чени курпа дароз кӯ. ба ҳамин хотир ма чӣ гуфтанем ба сухани ҳамин апа агар касера дар назар дошта бошад ман намедонам кира дар назар дорам. ма ҳамун касе ҳамин апара гуфтанем ки почата бародар ба чени курпа дароз кӯ. зарер нависай салом Сорбон бародар мо як комментария нависондем ҷавоб надодем. мо 15 нафар билет доштем 16 март ҳамин хел фаҳмидем ки билетҳомон сухтай ҳамира фаҳмидан мехоҳем билетҳои мо душанбе Истанбул Молдова буд. дар ҳолати баста шудани сарҳадҳо ё ки парвозҳо билет намесӯзад чипта намесӯзад. лекин кае ки агар ҳамун рейсҳои доимӣ кушода шуданд баъдан ба ҳамун билетҳои гирифтагитон парвоз карда метавонед. шумо ай кадом ширкате ки харидорӣ кардагием ба ҳамонҷо муроҷиат кунед. гулҷаҳон нависай салом Сорбон билетҳо ба фурӯш ҳастми не нестоли. Эркинҷон Азизов нависай ҳар рӯз пешкаш мекунам савол ҷавоба намехонӣ. дар Россия зан дорам ЗАГС занам гражданини Россия факс роӣ кунам приглашения чӣ хел кунам метавонам рафта илтимос саволомда ҷавоб диҳам. албатта ки ҳозир мо дар аввали видео фаҳмондем ҳамуро як бори дига хоҳиш мекунам тамошо кун мефаҳмед. Қаҳоров Хуршед нависай салом брат ҳамин права дошта бошӣ давернас надошта бошӣ гаи биқапа чанд қаш сраф дора бародар ҳамин савола ҷавобша жда дорам пешакӣ раҳмати калон. дар ҳолати ҳуҷҷати ронандагӣ надоштан аз 7 нишондиҳанда то 12 нишондиҳанда ҷарима таъин карда мешавад. Камолов нависай Сорбон додар ман менависам ҷавоб наметӣ ма паспорти тоҷикия гум кардагӣ ма дар Россия ма метавонам тоҷикистон равам чӣ хел ҳуҷҷат дар кор ба воситаи возврашения на родину метавонен ба ҷумҳурии тоҷикистон биёен. шумо видеоро ҷамъбаст мекунем тамошобинони азиз. саволҳое ки ҷавоб надодем аввалан як чира гуфтанем ки бисёре аз саволҳои шумо саволҳои такрорӣ аст. ба ҳамин хотир мо ҳамаи саволҳоро намехонем ва ҷавоб наметем. ва дуюм чиз гуфтанем ки дар иҷа ма 2-3 та видеое ки саволҳоша ҷудо мекунам дар уҷа ками камашда 700-800 та комментария мешавад дар 3 та видео. агар ма 700-800 ё 1000 комментарияро бигирам дар видео бихонам мумкин ки видеои ма 6-7 соат шавад. ба ҳамин хотир ма ҳамаи саволҳоро хонда наметавонам. саволҳое ҳастанд ки хондашон намешавад дар видео. дар инстаграм саволотона роӣ кунед иншааллоҳ ки вақтҳои холигӣ шид кам кам дар инстаграм мо ба саволҳои мардум ҷавоб мегардонем. дар паноҳи Аллоҳ бошед. дар канали Юрист TJ ҳатман обуна мешем. хабарои нави моро интизор бошед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад ва муҳоҷирон тезтар ба ватан ба назди падару модари хичон барбигарданд.